салому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо доред. Имрӯз дар аэропорт Жуковский қарор дорем. Фақат аэропорт омадед ва видео мекардем ва чандин нафарҳо ки рави аэропорт Жуковский ай вазъият моро хабардор кунед, бигем ки дар аэропорт Жуковский қарор дорем. Рекламо ҳама вақт меша мемонум ва нафарҳое ки студент ки дар кор мешавад дар номерҳои авиакаса муроҷиат карда метавонед. خودم گفتم میگم با یگان کسا میگم ختم باشه با باور میکنم فکر میکنم بهترین بشه. یکره در همین ایرپورت دیدیم. سلام علیکم اکا جان. و علیکم السلام. خوبی تنجی اکا. خدا شکر سلام علیکم با همه بردارا. باز گفت یک نیم ساعت پیش یک چند minut پیش اومدیم. Аэропорт Жуковский. Ягон проверка, ягон как тарам омадан дар ҳамон багаж аз пойдан проверка мешавад. Мақсад ки дар омадани халид дар омадан ягон чиз строго, ягон вай нест. Ҳама 100% барои пешакиай. Ором боша. Худам омадам ҳайрон шудам. Да на тафтиши ҳуҷҷат ягон нафара документ надоштам. Беҳтарин кам дар барвақт омадан дар ҷои регистрация як кама как я сода ҷамна наимам то бигзам. Кама как барвақт омадан. Ада кама теж ҳама 100% ака Абдулло да подписаться гнед лайк чапа. Тамошо мекарде окей. Тамошо мекарде. Оилатон рой карде. Билета чанд харде ака? Билета 12400 гирифтем, я 3 рӯз пеш гирифтемаш. Ирӯз уже ягон 60-70% билет қимат чизе гирад. Бале 26000 хардиан ҳамин рӯза ба ҳамин рӯза хача. Нафарҳое ки тамошо доранд дастгирӣ мумкина нака. Конечно, дастгирӣ кунам. Дастгирӣ гуфт я боги обрат намегардам. Яка Абдулло ҷамия рӯсто мегара гуфт я бо май хабарора ба шумо метия ки нишон метия ки мезан ҳаракат мекунад барои дастгирӣ ҳама шумо пешравӣ яка. Аки яда ҳавола зиёдтар мепурсан ҳавора бугум меган ки мо дар положение депортация бошем ё ки документ надошта бошем ватан рафта метонем. Мақсад таможни контрол агар депортен мигратсионка надорен, регистрация надорен, патент надорен, ёда кордор нест, мегзарен мерен. Ҳамин аэропорта мақсад дамаде ва гунук омада баъзан вақт тафтиш мекунанд, ҳаракат кунанд ки ҳамин муомила кунанд. Гуфтам гапҳо ҳамин ҳаракат баркунанд муомила баъд ин бошад ки вақт пеш ҳамҷо омадан ҳаракат кунанд документора кама как боли мена халас суста кунанд. Я чиним чи бошад. Я чиним чи бошад. Бале. Ан нафарҳое ки меган ки регистрация холӣ дорем проблема намешавад. дар бад задани бошад не беташвиш рафтан метонем. Хай мардум иншаллоҳ ки умедворем ҳама ҷобаҷо шидан мегира. Майда хитона нигоҳ кунед боша ҳама дастгирӣ кунед.